Пешкаши шумо барномаи «Шину бин». Салом, ман Шаҳло. Нозанини қадрон, зебона туро Чӣ, фитнеси бояд инструктори чӣ ва ё аз Соли нав аст, ин зимистон аст, барф, хунук, яхбандӣ. Мо мехоҳем, ки акнун Агар то соли нава нашава, чӣ гӯй? Ҳеҷ гап. Ҳеҷ гап не, соли нав нашуд. Орзуи дигари. Нав киш нашуд. Севдузи. Корай, шумо мара гӯш накардем, просто охи. Ин амо алмосида ягон бор бобои барфӣ табрикит кардагӣ аст? Не, охир. Ягон бор? Не. Э, не, бешӯхӣ накун. Бешӯхӣ. Дар кӯдакӣ. Дар кӯдакӣ. Дар калонсолитам. Не. Бобои барфӣ. Ин колготира ин хамагу. Аз пеш шумо як хирс баромад, дар чӣ ҳолат мешавед? Данг, данг. Раскада мегирехта, сӯзонда, сӯзонда. Аз канали YouTube дар барномаи «Шину бин» тамошо кунед. Соли нав муборак!